Ассалому алейкум, апаухаре азиз. Подписчикои меҳрубон, аввалаш ҳазор раҳмати калон ки мо 119 000 нафар шудем. Ба дуюмаш ба ҳар як апаву холаҷони духтару миннатдорима мерасонам ки иқадар дуоҳои нек каден, иқадар табрикот каден, иқадар суханои беҳтарин каден, иқадар дар ҳаққи ман дуо каден. Ҳаматонда раҳмати Аллоҳ, худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. Аз ҳар як обуначием ки дар канали ман подписатсия кардаги аз шуморо миннат дорам. Худованд файзи баракати алоҳиша дар хонадони ҳамаи шумо бирезона. Имрӯз охирии рӯзи каталоги мо. Скидкаи 60% мо ҳолиам давом дора. Кадомида измирчитил дар кора, кадомида техникаҳои кухнӣ дар кора, ҳамаш 60% скидка шудага. Метонен дар ватсапам муроҷиат кунен. Ба доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия дорем. Ва боз ногуфта намонам ки имрӯз охирон рӯзи гузаштани первишаги пулӣ ҳаст. Айпаго аллакай духӣ мешава. Духтарои хушрӯ, тарафи Тоҷикистон 95 сомон. Шумо просто чизе дар кори хонатон мегирен. 95 сомон скидка. Следующий каталог тарафи Россия боша 700 рубл ва бо скидка бо маҳсулотҳои детские ки шумо якта маҳсулоти детски мегирен. Хо зубной паста, хо шотка, хо шампун, хо гӯя для душа. Нигоҳ кунед чанд қадар мада заказ шудага. Ҳамаи заказҳои ҳамсояком омадагӣ доставкашон мекунам. Ҳамаи ҳами шампуну собуну зубной пастаи детски дар баробараш 4 коробкаш хато накунам салфетка. Яктаги салфетка падарак. 10 та шампун бигиред, 10 та салфетка падарак. Беҳтарин шанса ирӯз охирон рӯзай. Марҳамат, муроҷиат кунен, доставкатон кунем.